донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон зода ва парвардаи давронии соҳибистиқлолии кишвар буда, дар радифи даҳгонаи беҳтарин муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурӣ мақом гирифтааст. Донишгоҳ узви донишгоҳи созмони ҳамкории Шанхай ва лигаи донишгоҳии созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ буда, дар ҷумҳурии Тоҷикистон нахустин муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ба шумор меравад, ки ба гирифтани шаҳодатномаи аккредитатсияи байналхалқӣ мушарраф гардидааст. хатмкардагони муассисаи олӣ дар соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқи мамлакат ва берун аз он, вазората кумитаҳои давлатӣ, мақомоти қудратӣ, ҳифзи ҳуқуқ, ташкилоту созмонҳои байналхалқӣ, сохторҳои молиявӣ, корхонаҳои истеҳсолӣ фаъолияти пурсамар доранд. донишгоҳ дорои 8 факултет, 29 кафедра бо 41 ихтисос, 5 бинои таълимӣ, озмоишгоҳҳо ва лабораторияҳои таълимӣ, китобхонаи илмӣ ва электронӣ, марказҳои компютерӣ ва тестӣ, маркази омӯзиши аврупо ва забонҳо, парки технологӣ, маҷмаи варзишӣ ва хобгоҳи замонавӣ буда, барои таҳсилу фароғати донишҷӯён тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. Агар хоҳед, ки дар зеботарин таълимгоҳи олии инноватсионӣ таҳсил дошта бошед, якчанд забонҳои хориҷиро барои рушди муносибатҳои байналмилалӣ омӯзед ва мутобиқ ба фазои таҳсилоти ҷаҳонӣ таълим гиред, пас донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистонро интихоб намоед. рамзи донишгоҳ дар маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 110 қарор дорад. орзуҳои шумо дар донишгоҳи мо амалӣ мегарданд.